Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинҳои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародари азиз. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон пешкаш мекунам. Пеша видео сар кардан, бародаро, дар канал ҳатман подписаться кунед, дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед дар имо, вайбер, ватсап дар друзьётон, то ки кори мо пеш шава, мо ҳар рӯз видеои навбанав баҳри шумо пешкаш кунем. Ва оиди ҳамин канал, бародаро, фикрҳои худтонро нависен, оё ҳамин хел видео ба шумо маъқула ё ин ки не. Ман ҳар як нависагии шуморо, бародаро, ман ҷавоб метаҳам. Хайр, мерем, видео тамошо мекунем, дар видео лайк мемонем ва фикрҳои худмонро ҳатман дар комментария менависем. Рафтем. Ба хоҳиши якчанд бародаро хостанд, ки мо Опел Хаҷибека ба навор бигирем. Ина, марҳамат, Опел Хаҷибек, соли барорӣ 6993, мотор 16, рангш зелёный, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 20 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 502 13 45 00, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати бениҳоят хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Якчанд подписчикҳо хостанд, ки Nissan Maxima-ро ба навор бигирем. Ина, марҳамат, Nissan Maxima, соли бароришаш 2002 сол, мотор 3,2, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 23 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 985 09 60 00, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Марҳамат, боз як Опел Хаҷибеки фурӯшӣ, соли бароришаш 1995, мотор 16, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 23 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 988 07 20, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мерседес Бенси фурӯшии, соли бароришаш 1998, мотор 3, коробка автомат. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 35 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 904 11 55 39, дизеле, бародаро. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, метавонед занг занед. Мазда Хедос 6, соли бароришаш 1997, мотор 2,5, коробка автомат, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 12 000 сомонӣ, бо алиш мешавад. Номерош барои занг задан +992 931 88 88 98, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бисёр хоҳиш кардан як бародар, ки Мерседес сечкаро ба навор бигира объёмный. На, марҳамат, соли бароришаш 1998, мотор 1,8, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 65 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан +992 907 72 60 60, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Як бародар дар комментария навист, ки барои чӣ шумо Дайва Ласетия ба навора мегирем. Барои он ки, бародаро, Ҳар як мошине ки шумо мегӯед, мо дар як видео парфта наметавонем. Ина марҳамат, соли бароришаш 2004 сол, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 29500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 985 87 80 08. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.8, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 33 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 10 71 71. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. Метавонед занг занед. Опел Хэтчбек, соли бароришаш 1996, мотор 04, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 24 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 81 11 16. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2109, соли бароришаш 1990, мотор 1.5, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи 6000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 905 55 95 24. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2199, соли бароришаш 1996, мотор 1.5, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 9500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 83 96 95. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. ВАЗ 2199, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.7, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 21 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 99 00 09. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. Метавонед занг занед. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2003 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 13 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 908 55 78 56. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. Бародаро, шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. Мошини фурӯшӣ, соли бароришаш 2006 сол, мотор д, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 42 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 905 22 77 44. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. Марҳамат, боз як Опел Хэтчбеки фурӯшӣ, соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 32 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 55 81 18. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед ва харидорӣ кунед. Ба ҳамин видеои имрӯзаи мо, бародаро, ба анҷом мерасад. Дар канал подписаться кунед ҳатман, дар видео лайк монед. Ва зангулака бичен, ки ай видеои мо бахабар бошен. Ва одамое, ки на мошинхаре, на вообще сарфарои мошина намерен, илтимос, ин видеои моро тамошо накунед, отписаться кунед. Гапҳои ҳар хел бемаънӣ, ҳар хел ҳақорат нанависен. Касое ки қатъӣ монанд, бародаро, ҳатман фикротон нанависен оиди ҳамин канал, оиди ҳамин хел видео, ки бо баровардаам бигирем. Бародаро, ҳамин қа меҳнатҳои ман ҳама барои подписчикои канала. Бародаро, барои ҳамин қа видеоро поделиться кунед дар имо, Вайбер, Ватсап, то ин ки кори мо пеш равад, ман ҳар рӯз видеои навбанав барои шумо пешкаш кунам. Хай, то видеои оянда.